салому алейкум мухлисони ММА. Ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. Спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. Сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. Барои фармоиш ба WhatsApp дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. Дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. Шараф Давлатмуродов 1941 ва Сарвар Ҳомидов 15:0 ба тагон бармегарданд. Рӯзҳои наздик варзишгарони мо номҳои рақибонашонро мефаҳманд. Баъзе хабарҳо ҳар ду варзишгар дар як кадр меҷанганд, аммо ин хабар расман тасдиқ нашудааст. Айни ҳол Шараф омодагиро дар зали Килклиф FC дар Калифорния дида истодааст. Сарвар бошад дар Таиланд тамрин карда истодааст, ки то муҳорибаи навбатиаш дар ҳамон ҷо омодагӣ хоҳад дид. Оини хабарҳои расмӣ ва ҳарифони варзишгарон ба шумо ҳатман хабар хоҳем дод. Фазлиддин Маткаримов, варзишгари тоҷик ки дар Хардок FC ММА баромад мекунад, дар ҳамин лига ба унвони ҷанговари сол ва ба 200,000 рубл қадрдонӣ карда шуд. Бо пешниҳоди рейтинги нави лига Фазлиддин якбора дар ду категорияи вазн 66 ва 70 килограмм дар сатри якум қарор дорад. Ӯ камарбанди қаҳрамониро дар ин ду вазн ба даст овардааст. Мо бошем ҷанговари тоҷикро бо чунин муваффақият табрик менамоем. Давлатманд Чӯпунов оиди шаҳрномаи наваш бо ҳайсия ва мақсадҳояш сухан кард. Шаҳрномаи кӯҳна барои 6 муҳориба пешбинӣ шуда буд, ки ба анҷом расид. Ҳоло ман шаҳрномаи нав барои 6 муҳориба имзо кардам, ки аллакай бо шартҳои муфидтар ва беҳтар пешниҳод шуд. Ҳоло ман дар топи 10 вазни нимсабуки лигаи дуюми ҷаҳон қарор дорам. Ҳадаф дар ташкилот ҳамон аст, ки ҳар як ҷанговар дорад. Ин ҳам бошад чемпион шудан аст. Соли 2024 ман ният дорам, ки 3 муҳориба баргузор кунам, ки аввалини он 9 феврал дар мусобиқаи Москав хоҳад буд. Дар айни замон ман дар Москав тамрин мекунам. Мо бо ҷангҳо омодагӣ хуб дида истодаем ва аллакай дар форуми хуб қарор дорем. Дар ин ҷо мураббиёни пуртаҷриба, шарикони спарринг низ дар омодагии фаъолона кӯмак мекунанд. Ман шудам, ки пеш аз муҳориба ба ҳеҷ куҷо парвоз кардан лозим нест. Дар ин ҷо вазни даркориро карда ва 9 феврал муҳориба мебарам, гуфт Чӯпунов. Бояд гуфт, ки 9 феврал мусобиқаи ASI 170 баргузор мешавад, ки дар он дигар варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров низ барои рохат ба даври финалии Гран-при бо Курбангաջиев баромад хоҳад кард. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. То видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.